дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ховалинг раиси вилояти Хатмон Давлаталӣ Саид дар деҳаи айлодараи ҷамоати деҳоти ба номи Ғаффор Мирзо 10 хонаи истиқоматиро барои оилаҳои камбизоат ва бесаробон мавриди истифода қарор дод. Сохтмони ин хонаҳо дар доираи иқдоми башардӯстона бо дастгирии молиявии Амурати Муттаҳидаи Араб тавассути ташкилоти ҷамъиятии хайриявии Тоҷикистон амалӣ гардида ба оилаҳо тақдим шуданд ки саробони худро аз даст доданд ва дар шароити душвори иҷтимоӣ бо фарзандони ноболиғ умр ба сар мебаранд. Тибқи лоиҳа ҳар як хона истиқоматӣ аз 3 ҳуҷра, ҳаммом ва долон иборат буда бо маблағи 150 000 сомонӣ сохта шудааст. Хонаҳо бо таҷҳизоти зарурии рӯзгор шароити муносибро барои зиндагии арзанда фароҳам меоранд. Раиси вилояти Хатмон Давлаталӣ Саид зимни ифтитоҳи хонаҳо аз сифати корҳои сохтмонӣ ва тарҳи онҳо изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид карданд ки дастгирии табақаи ниёзманд, махсусан оилаҳои камбизоат ва бесаробон аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Ҳамзамон ба масъулон дастур дода шуд ки минбаъд низ барои ҳалли мушкилоти иҷтимоии сокинон, махсусан таъмин намудани оилаҳои осебпазир бо манзили зист тадбирҳои иловагӣ роҳандозӣ намоянд.